ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи иттилооти вақтро аз телевизиони душанбе манзури шумо мегардонем. Дар студия Саида Юсуфзода. Дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба фишурдаи хабарҳо. ташкили шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Фирдавсӣ, баррасии масъалаҳои муҳим дар доираи он. идомаи синамо ҷашнвораи байналмилалии Душанбе Тоҷи Сомон, намоиши филмҳои гуногун дар пардаи синамо. баргузории чорабиниҳои варзишӣ дар пойтахт, оғози боз як мусобиқа барои кормандони сохторҳои шаҳрӣ. бо мақсади баррасии фаъолият ва пешгирии амалу кирдорҳои ҷиноятӣ дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе ҳамасола ҷаласаҳои шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ташкил мешавад. Инова чорабинии мавриди назар дар ноҳияи Фирдавсӣ баргузор шуд, ки аз ҷараёни он гузориши ҳамкоронамон намуда шудааст. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳия ташкил шуд. дар кори ин чорабинии роҳбарияту кормандони мақомоти прокуратураи ноҳия ва дигар сохторҳои ҳифзи ҳуқуқу тартибот, масъулини сохторҳои ноҳиявӣ, аҳли маориф, раисони шаҳраку маҳаллаҳо ва дигар фаъолони ҷомеа ширкат намуданд. мавриди зикр аст, ки дар раванди кори шӯро нахуст таҳлил ва ҷанбаҳси вазъи ҷинояткорӣ дар давраи соли 2024 ва 9 моҳи соли 2025 сурат гирифт. зимнан дар робита ба ин масъала гузориш пешниҳод гардида, он мавриди баррасии аъзои шӯро қарор дода шуд. ҷои таъкид аст, ки бо мақсади пешгирии ҷинояткорӣ дар ҳудуди ноҳия бояд сохтору мақомоти марбута дар якҷоягӣ фаъолият намуда, барои риояи ҳамаҷонибаи тартиботи ҷамъиятӣ саҳми муносиби худро гузоранд. ҷиҳати расидан ба ин ҳадаф аз ҷониби аъзои шӯро ба масъулин таклифу пешниҳодҳои судманд ироа гардид. дар идомаи кори шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ҳамзамон масъалаи ҳолати содиршавии ҷиноятҳо ба муқобили озодии ҷинсӣ ва дахлнопазирии ҷинсӣ дар ҳудуди ноҳия дар давраи соли 2024 ва 9 моҳи соли 2025 мавриди таҳлилу баррасии ҳамаҷониба қарор дода шуд. гуфта шуд, ки барои мубориза бо чунин ҷиноятҳои нангин бояд ҷомеа дар ҳамкории мустақим бо сохторҳои дахлдор фаъолият намояд. дар идомаи кори шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе масъулини сохторҳои дахлдор баромад намуда, доир ба мавзӯъҳои мавриди назар андешаронӣ намуданд. ҳамзамон дар муҳокимаи масъалаҳои рӯзномаи шӯро низ ширкатдорон фаъолона баромад карданд. дар идома барои боз ҳам беҳтар намудани фаъолият дар бахшу соҳаҳои марбута ба масъулини дастуру тавсияҳои судманд ба миён гузошта шуд. меҳргон яке аз кӯҳантарин ва шукӯҳмандтарин ҷашнҳои мардуми ориёист, ки решаҳои он ба ҳазорсолаҳои қабл бармегарданд. ин ҷашн дар шабу рӯзи баробарии тирамо баргузор мегардад ва ба ифтихори меҳр, рӯшноӣ ва дӯстӣ дар фарҳанги бостонии Эрон, Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. шарҳи ҳамкоронамон дар ин бора. мувофиқи сарчашмаҳои таърихии меҳргон, пас аз Наврӯз дуввумин ҷашни муҳими сол ба шумор мерафт. онро дар замони подшоҳони аввалини ориёӣ, бахусус дар давраи ҳахоманишиён ва сосониён бо шукӯҳу шаомати зиёд таҷлил мекарданд. бино ба асотир, рӯзи меҳргон ҳамон рӯзест, ки Фаридун яке аз паҳлавонони бузурги Эрон Заҳокро шикаст дод ва адолатро барқарор кард. аз ҳамин сабаб меҳргон на танҳо ҷашни табиат, балки рамзи пирӯзии нур бар зулмот низ ба ҳисоб меравад. баъд аз соҳибистиқлол шудани Тоҷикистон, ҷашни меҳргон дубора эҳё гардид ва имрӯз дар саросари кишвар бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил мешавад. ҳар сол дар пойтахт ва вилоятҳо намоишгоҳҳои маҳсулоти кишоварзӣ, чорабиниҳои фарҳангӣ ва озмунҳо баргузор мешавад. меҳргон на танҳо ҷашни ҳосил, балки рамзи ваҳдат, меҳру муҳаббат, соҳибватанӣ ва гиромидошти анъанаҳои миллӣ мебошад. ин ҷашн мардумро ба якдилӣ, дӯстӣ ва эҳтироми табиат даъват мекунад. меҳргон дар тӯли таърихи чанд ҳазорсолинааш на танҳо ажргузорӣ ба меҳнати деҳқон, балки ҷузъи муҳими ҳуввияти фарҳангии тоҷикон ба шумор меравад. дар замони гузашта мардуми деҳқон пас аз анҷоми корҳои саҳроӣ ва ҷамъоварии ҳосил бо шукргузорӣ аз баракати замину меҳнати худ ин ҷашнро таҷлил мекарданд. меҳргон мардумро ба табиат наздик мекунад, эҳтиром ба замину об, офтоб ва меҳнатро дар дили наслҳои ҷавон бедор месозад. ба ин васила меҳргон ҳамеша рамзи ҳамбастагии инсон ба муҳити зист ба ҳисоб мерафт. меҳргон дар осори бузургони адаbiёти форсу тоҷик низ мавқеи баланд дорад. шоирон ва нависандагони маъруф ба мисли Фирдавсӣ, Рӯдакӣ, Носири Хусрав ва дигарон аз ин ҷашн ёдовар шуданд. дар шоҳномаи Фирдавсӣ гуфта мешавад, ки ҷамшед пас аз ба даст овардани шоҳигарии бузург меҳргонро ҷашн гирифт ва онро иди шодиву некӣ қарор дод. шеъру достонҳои марбут ба меҳргон дар миёни мардум васеъ паҳн шуда аз насль ба насль гузаштанд. ин ҳама нишон медиҳад, ки ҷашн на танҳо як расми мардумӣ,
балки сарчашмаи илҳоми фарҳангӣ ва адабӣ низ мебошад. Меҳргон барои ҷомеаи тоҷик на танҳо иди ҳосилу шодӣ, балки рамзи ҳамбастагӣ ва сулҳ аст. Дар гузашта мардум дар рӯзи ҷашн ҳама гуна кина ва адоватро канор гузошта ба якдигар дасти дӯстӣ дароз мекарданд. Ҳамин гуна анъанаҳои зебо имрӯз ҳам аҳамияти худро гум накарданд ва ба таҳкими ҳамбастагии миллӣ мусоидат мекунанд. Мавриди ёдоварӣ аст, ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Меҳргон аз зам эҳё гардид ва имрӯз ҳамчун иди давлатӣ таҷлил мешавад. ҳамзамон ин ҷашн як нав қадрдонӣ аз заҳмати деҳқонон мебошад, ки дастархони мардумро бо неъматҳои замин пур мекунанд. дар доираи синамо ҷашнвораи дуюми байналмилалии Тоҷи Сомон дар толори синамои Кохи Наврӯзи пойтахт рӯзҳои синамои Русия дар фазои тантанавӣ оғоз ёфт. Дар расми ифтитоҳи ин чорабинии фарҳангӣ филми ҳунарии хаткашони филмофарони рус пешниҳоди меҳмонону ҳаводорони синамо гардид. дар толори синамои Кохи Наврӯзи шаҳри Душанбе рӯзҳои кинои Русия дар Тоҷикистон ифтитоҳ ёфт. Дар саҳни Кохи Наврӯз меҳмонон ва ҳаводорони синаморо аҳли фарҳанги пойтахт бо анъанаҳои неки тоҷикона дар фазои тантанавӣ истиқбол гирифтанд. зимни суханронӣ роҳбарияти муассисаи давлатии Тоҷикфилм иброз дошт, ки ҳамкориҳои муштараки Тоҷикистон ва Русия ки аз муносибатҳои дӯстона ва сиёсати сулҳҷӯёнаи роҳбарони кишварҳо сарчашма мегиранд, дар ҳама самту соҳаҳо рӯз аз рӯз равнақ меёбанд. намунаи нави ҳамкориҳои синамоии Тоҷикистон ва Русия филми муштараки пайроҳаи хашм мебошад, ки дар кори якҷояи киностудияи Линдок ва муассисаи давлатии Тоҷикфилм рӯи навор оварда шудааст. Сипас филми ҳунарии хаткашони синамогарони Русия дар экрани калон намоиш дода шуд. филми мазкур аз тарафи коргардон Андрей Розенков дар жанрҳои драма ва детективӣ таҳия шудааст. достони филм дар бораи хаткашони ҷавон, ки дар шаҳр маъруф аст, ба бинанда нақл мекунад. тибқи сюжет дар кафедраи ҳарбӣ ҳодисаи ногуворе рух медиҳад. мактуби муҳим то расидан ба комиссарияти ҳарбӣ ғайб мезанад. муфаттиши ҳодиса аз ҷинояткор асаре намеёбад ва ҳангоми суҳбат бо сокинони маҳаллӣ ба хулосае меояд, ки охирин нафаре ки номаро дида буд хаткашон аст. Письмо. Если говорить о фестивале и вообще о таких фестивалях, то в первую очередь, конечно, они направлены не только на то, чтобы мы все встречались, радовались, что у нас так здорово развивается наша кинематография, но и делились каким-то опытом, смотрели, радовались успехам, смотрели, подсматривали что-то. Я, например, вот сегодня уже присмотрел пару локаций себе прекрасных для следующего фильма, возможно. ёдовар мешавем, ки рӯзҳои синамои Русия дар Тоҷикистон дар доираи дуюмии синамоҷашнвораи байналмилалии Душанбе Тоҷи Сомон гузаронида шуда, дар ҳошияи он филмҳои «Ҳаво», «Ман ёд надорам», «Қасам мехӯрам», «Дарси аввал» ва «Духтари капитан» низ дар кинотолорҳо ба намоиш гузошта мешаванд. дар доираи баргузории синамо ҷашнвораи байналмилалии Душанбе Тоҷи Сомон таҳти шиёри таърихи рушди тоҷикон дар боғи рами пойтахт чорабинии фарҳангӣ зери унвони шоми кино баргузор гардид. намоиш бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо муассисаи давлатии Тоҷикфилм роҳандозӣ гардида, дар он синамогарони дохилу хориҷи кишвар ширкат варзиданд. гузориш дар ин бора омода гардидааст. дар саҳни боғи ирам ҳунармандон баҳри муаррифии ҳунарҳои миллии хеш маҳсулоти дасташонро пешкаши меҳмонон гардонинданд. таомҳои миллӣ муаррифкунандаи ҳар як давлат ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз масъулин баҳри меҳмонон намунаи онҳоро ба маъраз гузоштанд. дар ин шом шумораи зиёди филмофарон, продюсерон, коргардонҳо, синамогарон аз ҷумҳурии исломии Эрон, Беларус, Озарбойҷон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Туркманистон, Ҳиндустон, Арманистон, Туркия, Молдова, Индонезия, Муғулистон, Федератсияи Русия ва ҳаводорони синамои миллӣ ба ҳам омада шоми кинои тоҷикро бо ҳам ҷашн гирифтанд. бояд қайд кард, ки миллати тамаддунофари тоҷик дар ҷаҳон бо фарҳангу маданияти бузургаш тоҷ бар сар буда. барои рушди синамо ва муаррифии он дар сатҳи байналмилалӣ дар ҳамкорӣ бо тамоми филмофарон, синамо ҷашнвораи байналмилалии Душанбе Тоҷи Сомон таҳти шиори таърихи рушди тоҷиконро доир намуд, ки он бори дуюм аст дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. баргузории ин рӯзҳо дар Тоҷикистон барои тамоми дӯстдорони синамо рӯйдоди муҳим ва таърихӣ мебошад, зеро ин чорабиниҳо ба таҳкими робитаи филмсозони давлатҳо мусоидат намуда, имкони ба роҳ мондани ҳамкориро дар соҳаи синамо фароҳам меорад.
باید به ذکر است که سینما جشنواره بین‌المللی دوشنبه تاج سامان با مقصد به طور شایسته معرفی نمودن منفعت‌های ملی، تربیت احساس وطن‌دوستی، افتخار از ملت سازنده، توصیف طبیعت زیبای دیار، جلب سیاحان، دریافت استعدادهای نو در ساحه در دایره برنامه رشد کینوی جمهوری تاجیکستان برای سال 2023-2027 دایر می‌گردد. همزمان مهمانان در این روز از چایخانه تاریخی که در داخل باغ ایران واقع گردیده است دیدن نمودند. هدف از راه اندازی نمودن چنین چاره‌بینی‌های فرهنگی رشد مناسبات بین دولت‌ها در بخش سینما و دستگیری جوانان بوده بهره باز هم وسعت بخشیدن همکاری‌ها و دوستی بین سینماگران خارجی مساعدت می‌نماید. خیلی فستیوال خوبی است تاج سامان، ایده بسیار خوبی است. من این چند روزی که در دوشنبه یا شهرهای پیرامون میگشتم اون نگاه به رشد و توسعه رو کاملا میدیدم، اون نگاه مدیریتی که کاملا به دنبال توسعه فرهنگی و توسعه زیرساختی است و متاسفانه این هنوز شناخته شده نیست برای مردم کشور من. امیدوارم مراودات ما بیشتر بشه، چه در حوزه فرهنگ چه در حوزه سینما و مردم هر دو کشور که بالاخره به لحاظ ریشه‌ای هم به لحاظ فرهنگی تاریخی ریشه‌های مشترک دارن بیشتر بتونن به کشورهای مقابل سفر کنن، هم ایرانی‌ها به تاجیکستان بیان و هم تاجیک‌ها بیشتر به ایران بیان. این قرابت رو هرچه بیشتر بتونیم تجدید کنیم. باید گفت که سال دوم است که سینما جشنواره بین‌المللی دوشنبه تاج سامان با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه از جانب مؤسسه دولتی کینوستودیوی تاج فیلم در این سطح مقبول تشکیل و راه اندازی می‌گردد. идомаи хабарҳо. ҳамасоат дар саросари ҷаҳон рӯзи байналмилалии нобиноён таҷлил мегардад. ба ин муносибат шӯъбаи хизматрасонӣ ба шахсони имконияташон маҳдуди китобхонаи миллии тоҷикистон чорабинии фарҳангии фароғатиро баргузор намуд. намоиши идона таҳти унвони ин ҷаҳонро нигар бо чашми хирад ҷараён гирифта, дар рафти он намояндагони иттиҳодияҳои иҷтимоӣ, кормандони муассисаҳои фарҳангӣ ва хонандагони мактаб-интернатҳои махсус иштирок карданд. дар оғози маҳфили фарҳанги фароғатӣ ки бахшида ба рӯзи байналмилалии нобиноён дар китобхонаи миллии тоҷикистон баргузор гардид, масъулини китобхона суханронӣ намуда аз сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти дастгирии қишрҳои осебпазири ҷомеа ёдовар шуданд. қайд гардид ки давлат барои фароҳам овардани имкониятҳои баробар, дастгирии иҷтимоӣ ва ҷалби шахсони дорои имконияташон маҳдуд ба ҳаёти фаъоли ҷамъиятӣ пайваста тадбирҳо меандешад. хушҳолам аз он ки таваҷҷӯҳи давлат ва ҳукумат махсусан таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат ба табақаи дорои маъюбият ҳаст ва имрӯзҳо шахсони дорои маъюбият вориди ҷомеаи ба қавли солим гардиданд ва масалан як нафар муаллим шуда кор мекунад, нафари дигар овозхон шуда кор мекунад ва худи ман ҳам муддати 17 сол мешавад ки дар кумитаи телевизион ва радио фаъолият дорам ва имрӯз даъват шудем ба китобхонаи миллӣ дар шӯъбаи шахсони дорои маъюбият ва имрӯз бисёрак диду боздид ҳамроҳи дӯстони азизамон кардем, нафаронере ки хеле боз надида будем ва дидемашон ва имрӯз рӯзи асои сафед на балки рӯзи баҳамоӣ, рӯзи дидор, рӯзи гуфтор, рӯзи меҳру муҳаббат як ҷашни зебое ҳаст ва инро мебояд дид ва ман аз ҳамаи ташкилкунандаҳои ин чорабинӣ арзи сипос мегӯям ва миннатдории худро ба китобхонаи миллӣ ва ҳамаи гурӯҳи сарпарастон мерасонам. иттилоъ дода шуд ки дар китобхонаи миллии тоҷикистон беш аз 1000 нафар маъюб аъзо мебошанд ки аз ин шумора беш аз 300 нафари онҳоро кӯдакони дорои имконияташон маҳдуд ташкил дода ҳамарӯза аз ин макони илму маърифат дониш меандозанд. дар идомаи чорабинӣ барномаи фарҳангӣ бо иштироки сарояндагони ҷавон пешкаши ҳозирин гардид ки он фарогири суруду таронаҳои ватандӯстона буд. сипас ба иштироккунандагон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд.
бо фарурасии фасли тирамои пурғановату зарин як қатор бемориҳои мавсимӣ хуруҷ мекунанд ки ҳам калонсолон ва ҳам хурдсолонро нороҳат месозанд. яке аз чунин бемориҳои мавсимӣ зуком ё худ грипп мебошад. гузориши навбатии барнома ба ҳамин мавзӯъ бахшида шудааст. давре дар барномаҳои қаблӣ маълумот дода будем, яке аз бемориҳои сироятӣ маъмул дар фасли сармо зуком грипп мебошад. аслан зуком, ринит, илтиҳоби лобпардаи бинӣ, бемории алоҳида аз сирояти микробҳои мухталиф ва хунукхӯрӣ мебошад. дар натиҷаи варами лобпардаи бинӣ ё гулӯ ҳисси хушк шудани қисми болоии роҳи нафас ва сӯзиши он, ҳамчунин атсазанӣ пайдо мешавад. баъди чанд муддат оби бинию лоб хеле зиёд мешавад ва аъзои бемор тағйир ёфта, ҳарорати бадан аз 37 дараҷа баланд гашта, ҳисси шомия сус мешавад. ин ҳолатҳоро кӯдакон душвортар мегузаронанд, хусусан зукоми кӯдакони ширмаквазнин аст. азбаски вораҳои бинии онҳо хеле танг мебошад, андак варамидани лобпардаи бинӣ ба душворшавии нафаскашӣ ва хӯрокхӯрӣ сабаб мешавад. ҳангоми пайдошавии нишонаҳои аввали зуком ҳатман ба табиб муроҷиат кардан хеле зарур аст. фарқи бемории шадиди роҳи нафас аз бемории зуком он аст ки оҳиста нишонаҳо пайдо мешаванд. ҳангоми бемории зуком бошад, нишонаҳо якборагӣ пайдо мешаванд. дар ҳар ду ин бемориҳо баландшавии ҳарорати бадан, ҳангоми бемории шадиди роҳи нафас бошад, агар ҳарорати бадан то 38 дараҷа шавад, ҳангоми зуком ҳарорати бадан хеле баландтар мешавад. дар ин беморон беҳоли сусти, дардмандии мушакҳо, паст шудани иштиҳо, атсазанӣ, рехтани оби бинӣ, сулфа пайдо мешавад. ба ин беморӣ бисёртар шахсиятҳое ки масъулияти баданашон паст мебошад гирифтор мешаванд. алалхусус дар байни кӯдакон ва калонсолон ин беморӣ хеле зиёд дида мешавад, онҳое ки масъулияти баданашон паст мебошад. одатан баҳри пешгирии хуруҷи бемориҳои сироятӣ, махсусан зуком, ба қоидаҳои оддӣ риоя кардан лозим аст. пӯшидани либоси мутобиқ ба мавсими сардӣ, истеъмол намудани хӯрокҳои ғизодор, машғул шудан ба тарбияи ҷисмонӣ аз қабили чунин қоидаҳо мебошанд. вируси бемории зуком вай метавонад дар тамоми ҷойҳо, дар дастаи дар рӯи миз, дар рӯи компютер, дар ҷойҳое ки кушода ҳастанд, метавонад дар ҳамон ҷо бошад ва ҳангоме ки мо ба он ҷо даст мерасонем, нишонаҳои бемории зуком пайдо шуданаш мумкин аст. ва аз ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми дар худ дидани ин хеле нишонаҳое ки ӯзи мо дар боло гуфтем, ҳатман ба табиби оилавӣ бояд муроҷиат намоянд. тавре аз суҳбат бо мутахассис маълум гардид, ҳар як бемориро пешгирӣ кардан аз аҳамият холӣ нест, аммо вақте ки шахс аллакай бемор шуд, тавсеяҳои табибро бояд иҷро кунад. нӯшидани чойи гарм бо ширу асал, бо қиёми марминҷону қулфинай, дар вақташ истеъмол намудани доруҳо ва ғайра. дар натиҷаи табобати дуруст, аввалан варами лобпардаи роҳҳои нафас барҳам хӯрда, нафасгирӣ осон мегардад. бояд дар хотир дошт ки илтиҳоби бардамоми лобпардаи узвҳои нафас ба раванди мӯътадили нафасгирӣ халал ворид месозад. танҳо дар сурати риояи дурусти тавсияҳои табибон, шахс метавонад худ ва атрофиёнро аз бемориҳои сироятӣ эмин нигоҳ дорад. рӯзҳои истироҳатӣ дар шаҳри душанбе мунтазам тадбирҳои экологӣ ва тадбирҳои тозакорӣ ташкил карда мешаванд ки мақсади он таъмини тозагии муҳити зист мебошад. ин ҳафта низ дар бархи шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияи Сино чунин амали ободонӣ роҳандозӣ гардид. бо мақсади беҳсозии муҳити зист, тақвияти корҳои ободонӣ, баланд бардоштани маърифат ва тарбияи экологӣ дар ҷомеа бо ташаббуси Сарраёсати ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Душанбе ва сохтори ноҳиявии он дар ноҳияи Сино, аксияи экологии тозагии маҳал доир гардид. ҳадаф аз баргузории чунин тадбир он аст ки дар ҳамдастӣ тавонем пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Душанберо ободу озода намоем. бояд қайд намуд ки имрӯзҳо ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои мақомоти шаҳрдорӣ дар тамоми шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияҳои пойтахт аксияҳои экологӣ роҳандозӣ гардида истодааст. дар аксияи имрӯза дар баробари иштироки фаъолонаи волонтёрони раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, ҳамчунин кормандони Сарраёсати ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Душанбе иштирок намуданд. тадбири экологӣ дар ҳудуди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе доир гашта гирду атрофи манзилҳои истиқоматӣ аз партовҳои сахти маишӣ ва пластикӣ тоза карда шуд. роҳандозӣ кардани чунин аксияҳо дар шаҳри Душанбе дар татбиқи барномаҳои ҳифзи муҳити зист замина гузошта, дар ин росто маърифат ва тарбияи экологӣ дар ҷомеа баланд мегардад.
риоя кардани қоидаҳои тартиботи ҷамъиятӣ, ободонӣ ва санитарӣ дар шаҳри Душанбе дар солимгардонии табиат ва ободу зебогардани пойтахт нақши муассир мегузорад. чунин тадбирҳо минбаъд низ идома меёбад. гуфтанд ба маврид аст ки раванди корҳои ободонию сохтмонӣ дар шаҳр бо авҷу суръати тоза идома дорад. ташкили чунин корҳои ободонӣ барои вусъат ёфтани ин раванд замина мегузорад. бо мақсади тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, тақвияти дӯстиву ҳамкорӣ ва баландбардоштани рӯҳияи варзишии кормандон дар шаҳри Душанбе, мусобиқаҳои варзишӣ оид ба волейбол ва тенниси рӯи миз миёни кормандони сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр оғоз гардид. гузориш аз раванди ин тадбири варзишӣ омода шудааст. ин чорабиниҳо бо иттикои раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил гардида, дар чандин варзишгоҳу толорҳои варзишии пойтахт дар фазои гарми рақобати дӯстона баргузор мегардад. маросими кушодашавӣ бо иштироки дастаҳои ноҳияҳои пойтахт Исмоили Сомонӣ, Шоҳмансур, Фирдавсӣ ва Сино инчунин намояндагони сохторҳои дигари шаҳрӣ баргузор гардид. ҳамзамон дар мусобиқаи тенниси рӯи миз низ кормандон аз бахшҳои гуногуни мақомоти давлатӣ ширкат варзида, маҳорати инфиродӣ ва тайёрии ҷисмонии худро месанҷанд. ин сабқат дар ду бахш байни мардон ва занон баргузор шуда, ғолибон бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманд сарфароз гардонида мешаванд. ҳадафи асосии баргузории ин мусобиқаҳо ба гуфтаи масъулин ташаккули муҳити солим, таҳкими робитаи тимию сохторӣ ва рӯҳбаландсозии кормандон дар паҳлӯи иҷрои вазифаҳои хизматии онҳо мебошад. ин чорабинии варзишӣ нишон медиҳад ки дастгирии тарзи ҳаёти солим дар миёни кормандони давлатӣ на танҳо омили рушди шахсӣ, балки воситаи муҳими таҳкими якпорчагӣ ва кори даставӣ дар сатҳи мақоми давлатӣ мебошад. дар раддабандии нави фифа ки дар сомонаи расмии фифа нашр шуд, мунтахаби тоҷикистон 2 зина боло рафт. тими миллии тоҷикистон ҳоло дар раддабандии нави фифа дар зинаи 102-юм қарор дорад. дастаи мо зиёда аз 1220 хол касб кард ки ин назар ба нашри қаблӣ 14,6 хол зиёд аст. моҳи октябр тими миллии тоҷикистон дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027 2 бозӣ анҷом дода, 2 бор бар тими Малдив бо ҳисоби 2-0 ва 3-0 пирӯз шуд. мунтахаби тоҷикистон феълан байни дастаҳои Осиё дар зинаи 17-ум қарор дорад. дар шаҳри Дурреси Албания чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон баргузор шуд ки дар он намояндагони Тоҷикистон бо натиҷаҳои назаррас ҳунарнамоӣ карданд. Илҳоми Ҷалолиддин 7 имтиёз гирифта унвони устоди байналмилалӣ ба даст овард. Маҳмудова Нозанин бо 6 имтиёз 135 хол ба даст овард. Қодири Пайрав 55 имтиёз ва 79 хол ва Васколович Богдан 45 имтиёз ва 26 хол гирифтанд. ҳамчунин мусобиқаи футбол байни наврасони 12 сола ва 13 сола миёни дастаҳои шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ дар ду минтақа Ҳисор ва Ваҳдат баргузор гардид. дар ин мусобиқа ду даста аз тарбиятгирандагони Академияи клуби футболи Истиқлол иштирок намуда ба марҳилаи финалӣ рохат гирифтанд. бозиҳои марҳилаи финалии мусобиқа санаҳои 27 ва 28 октябр баргузор мешаванд. тамошобинони азиз, инҷо барномаи иттилооти вақт ба поён расид. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома дорад. бо мо бошед.